Салом, дӯстони азизи ман. Имрӯз ман ба қароре омадам ки камтарак ҳавои тоза багардам. Магазин по магазинам равам. Анабад де факто хостам ягон футболкаи баҳорона гирам ва машинаи бохт бигирам. Ҳавоям беҳад гарм аст, дӯстони азиз. Распаковка чек аз Mavi ва Soft Cosmetics рафтем. Якта аз ин чиз фиксатор, ин барои қош аст. Ман ягон бор дӯстони азиз қошҳоямро ламинирование ё ин ки пудровое напиление ягон чӣ кардагӣ нестам. Soft Cosmetics Viven Sabo, бренди Viven Sabo фиксатор гирам. Беҳад таъриф кардан ва ман дар влоги оянда онро истифода бурда барои шумо нишон медиҳам. Як рӯи ман дӯстони азиз сухой аст ва аз ҳамин сабаб ҳам маскаҳо бисёртар ман ҳамон маскаҳоро истифода мебарам ки рӯйҳои маро бештар чӣ гӯям увлажнять кунанд и мулоим кунанд ҳамон рӯи ман накафад, боз ҳам хушрӯтар, маҳинтар шавад. Ва барои ин ман чӣ гирифтам? Маска with banana. It's a very favorite and a very famous one, so I recommend you. Тавсия медиҳам барои шумо. Ин дуюм water something. Дуюм ман ина гирифтам, дӯстони азиз. Инам бисёр нарс аст, аз ин ман кардаги ҳастам. Албатта дӯстони азиз, ман баъзан вақт мешавад ки дер хоб мерам ва вақте ки саҳар мехезам рӯйҳоям таги чашмонам камтар вараҳ мекунанд ё ин ки сиёҳ мешаванд. Барои ҳамин ман гирифтам патчи под глаз. Ин барои чӣ? It revitalizes dull and dry skin, making it shiny and moisturized and healthy. Барои ин ҳам барои кожаи сухой шуда нишон медиҳам. Распаковки чеки мо аз Mavi. Футболка барои баҳор сафед. Ин буд имрӯза распаковкаи чеки мо.